салом бинандагони гиромӣ, имрӯз 17 феврали соли 2021 аст. пас аз чанд рӯзи дигар низ фасли зимистон ба поён мерасад. зимистони имсола бо ҳама асрораш рангину хотирмон буд. бо барфи нуқрафомаш пайки бахту иқболи сафед овард, ба дилҳо рӯшноиву фараҳ бахшид. акнун бо омади фасли баҳори никпай моро мебояд бо ниятҳои неку созанда ва хушӣ зиндагиро идома диҳем. рӯзатонро ба хайру шодиву хотирмон мегӯем бинандагони гиромӣ. дар тамошо ва фараҳ гирифтан аз барномаи субҳи тоҷикистон моро ҳамроҳ бошед. барои рафъи бемории диабети қанд шумо чӣ тавсия медиҳед? нигоҳ доштани парҳез, яъне хӯрдани хӯрокиҳое ки ба ҳамин нафарон иҷоза дода шудааст, яъне хӯрокиҳое ки аз маҳсулоти хамирӣ набошанд. яъне маҳсулоти хамириро мо бояд қадри имкон кам кунем. дар як рӯз аз рӯи тавсияҳои тибби ҷаҳонӣ нафарони гирифтори бемории диабети қанд бояд на зиёд аз 100 грамм маҳсулоти нонӣ истеъмол кунанд ва дигар маҳсулоти хамириро бояд аз байн баровард. қанди сафед, мураббо, ба мисоли мана қанду шоколаду маҳсулоти кондитерӣ, ҳамин чизо агар кам истеъмол кунанд ва тавсия медода мешавад ки умуман аз ҳамин чизо даст кашанд, ин ҳам метавонад ба мо ёрӣ расонад қанди хунро баланд накунад. дар нафарони гирифтори бемории диабети қанд навъи 1 ин инсулин мебошад ва нафароне ки гирифтори бемории диабети қанд навъи 2 ин ҳабҳои қандпасткунанда мебошад. маҳсулоти қандпасткунандаро сари вақт истифода барад ва бо варзиш машғул шавад, мо бо дили пур гуфта метавонем ки гирифтори бемории диабети қанд ҳамин се омилро риоя кунад. глюкозаи хуни ӯ дар меъёри мӯътадил қарор мегирад ва метавонад ки баланд нашавад. чанд қадаре ки мо бо тарзи ҳаёти солим зиндагӣ кунем, ҳамон қадар аз ҳамин бемор дар паноҳ мебошем ва ҳангоми одамое ки гирифтор мебошанд бо ҳамин бурдани тарзи ҳаёти солим метавонанд ки организми худро аз аваризҳои ҳамин беморӣ эмин доранд. бемории ғадуди зери меъда дору омода кардем, иборат аст аз 12 намуди гиёҳи шифобахш. инҷо дохил мешавад арпабодиён, раҳдавак, донаи гандум, тухми пиёз, чойкаҳак, зира, чукурӣ, лӯбиёи хирсак, ҳиндбо, гармдору, лӯбиё, ҷилди лӯбиё ва пӯсти харбуза. ҳамин миқдор аст. ҳамин миқдор аст ва ҳамин миқдорро ба 10 рӯз тақсим карда мешавад. яъне ки 10 рӯз, ҳамин рӯз як қошиқи калон дар ним литр об ҷӯшонмада муддати 40 дақиқа дам карда мешавад ва истеъмол карда мешавад. ва ҳамин миқдорро, ҳамин халтае ки дар инҷа нишон додем, ҳамин як миқдор 10 рӯз, ҳамин басанда аст ки дар 10 рӯз ғадуди зери меъда роҳат пайдо шавад. яъне ки дар инҷа ӯ гиёҳҳое ҳаста ки ҳам ба ҷигар, ҳам ба талхадон ва бахусус ба ғадуди зери меъда дахлдор аст. зеро вақте ки инҳоро менӯшанду дар 10 рӯз ба итмом мерасонанд, саломатии ғадуди зери меъда ҷо ба ҷо мегардад, ки мо дар таҷрибаҳои хуб дидем ва таъсири бисёр мусбат мерасонад. тамошобинони гиромӣ, бемории диабети қанд ба табобат ва назорати ҷиддӣ зарурат дорад. табибон дар ин вазъият парҳезро ҳатмӣ медонанд ва беҳтарин роҳи пешгирии ҳар гуна беморӣ бошад ба варзиш машғул шудан аст. онҳое ки ба барномаи субҳи тоҷикистон пайвастанд, субҳашонро бахайр мегӯем ва дар ин қисмати барнома суҳбате дорем бо нозим муҳаммадизода, декани фалсафаи донишгоҳи миллии Тоҷикистон, доктори илмҳои фалсафа. дар паёми имсолаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба маҷлиси олӣ яке аз нуктаҳои муҳим ки дарж гардид боз ҳам баландбардоштани савияи худшиносии насли наврас ҷавонон аст. бо дар назар дошти он ки имрӯз гурӯҳҳои зиёди ифротӣ, тунху, манфиаҷӯ падид омадаанд, зуҳур мекунанд, дар ҳаракат ҳастанд ва метавонанд бо ҳар гуна домҳои масалан ғаразноки худ ҷавонони моро даргир афтонанд ва ҷавонони мо фирифта шаванд, шомили чунин гурӯҳҳои ифротӣ гарданд. дар ин хусус кадом корҳоро мо бояд ба анҷом бирасонем ки пеши ин равияҳои
номатлубро ё ин ки гаравиши ҷавононро аз шомилшавӣ ба гурӯҳҳои ифротӣ гирифта метавонем? ифротгароӣ идеологияе ҳаст ки ҳама вақт мавқеи канора дорад, мавқеи зид дорад, мавқеи зидди башарӣ дорад, мавқеи зидди инсонӣ дорад, мавқеи зидди ахлоқӣ дорад. Аммо мубориза ба онҳо ин кори ҳар як ҷомеаи инкишофёбанда аст. ҷомеаи мо ҷомеаи дар ҳолати рушд аст. вазифаҳои мо муайян аст барои ҳамин ба кӯлаи камолот ё ба кӯлаи инкишоф расидан. мо чӣ тавр метавонем бар зидди гурӯҳҳои ифротӣ мубориза барем? Ин пеш аз ҳама якум ин баланд бардоштани сатҳи тафаккур ва худшиносии ҷавонон. дуюм баланд бардоштани сатҳи маориф, таълиму тарбия, чӣ аз мактаб сар карда то донишгоҳҳо. дигар ин муҳити хона, муҳити созгор офаридан барои пешгирӣ аз паҳншавии гурӯҳҳои ифротӣ, идеологияи ифротӣ, садди роҳи паҳншавии гурӯҳҳои ифротӣ инкишоф додани фарҳанги миллӣ аст. фарҳанги миллӣ бояд дар маҳаки тамоми зиндагиномаи ҳар як ҷавон қарор дошта бошад. яъне мо кӯшиш намоем ки яъне фарҳанги миллиро барои тарбияи насли наврас ва насли ҷавони мо худамон истифода карда тавонем. чунки мо дида истодаем ки абарқудратҳо, гурӯҳҳои манфиатдор, идеологияҳои манфиатдор кӯшиш ба харҷ дода истоданд ки ҳамин нақши фарҳанги моро дуюмдараҷа намоянд ва ҷои як фарҳанги ба мо бегона, масалан хусусияти динӣ дошта, хусусияти бесернӣ доштан ба сари мо бор кунанд. ин зарур аст ки мо бояд ба ин кор роҳ надиҳем. чунки фазои фарҳангӣ мо мустаҳкам бошад, фазои сиёсӣ мо мустаҳкам бошад, дар ин ҳолат мо метавонем ки ба гурӯҳҳои ифротӣ, махсусан ба идеологияҳои гурӯҳҳои ифротгароӣ муташаккилона мубориза барем. гурӯҳҳои ифротӣ, гурӯҳҳои террористӣ бештар бо кадом роҳҳо ё усулҳо андешаҳои худро, аниқтараш ғояҳои муғризонаи худро тарғиб мекунанд ё ки дар зеҳну тафаккури насли ҷавон ҷой мегиронанд? пеш аз ҳама ин кӯча аст. кӯча яъне ки мо хоҳ нахоҳ як муҳити маишӣ дорем, як робитаи масалан хештаборӣ дорем, робитаи дӯстӣ дорем. дар он ҷо масалан ҳамун чӣ мегӯянд намояндаи онҳо дар муҳити кӯча ҳама вақт қарор доранд ва дар асоси мушоҳидаҳо анаму бо ҷавононе ки каме дар масъалаи ақидаашон мекалавад, каме ақидаашон суст аст, онҳоро гирифта тарғибот мегузаронанд ва онҳоро ба идеологияи худ шинос мекунанд ва пайрави идеологияи худ мегардонанд. пайдо мешаванд анами миссионерҳо ё тарғибкунандагони идеологияҳои гурӯҳҳои ифротӣ. дар марҳилаи инкишофи тамаддуни иттилоотӣ қарор дорем. яке аз воситаҳои тарғибу ташвиқи идеологияҳои ифротӣ ин тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ ва шабакаи ҷаҳонии интернет мебошад. дар ин кор бояд мо ҳушёрию зиракии сиёсиро аз даст надиҳем ва дар баробари дигар вазорати қудратҳо яъне ки ҷомеаам тайёр бошад дар мубориза бо инҳо. камбудие ки ман мебинам дар ин роҳ ин фарҳанги истифодабарии интернет аст. мутаассифона дар ин ҷода мо як камбудиҳоро мебинем, яъне ки интернет агар ба фоидаи кор истифода шавад як зуҳуроти бузург аст. яъне барои гирифтани дониш, паҳн кардани масалан ғояҳои созанда, сарҷамъ кардани ҷомеа. аммо ҳастанд ҷавонони мо махсусан ки интернетро ба маънои маҳдудаш истифода мебаранд. онҳо мегӯянд ки масалан интернет ин равон кардани паёмак аст. инҷо мехостам дар масъалаи иқдомҳои тоҷикистон ё ин ки пешоҳангии тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун кишвари ташаббускор дар масоили мубориза бо терроризму ифротгароӣ чанд сухан бигӯед? масъалаи мубориза бо экстремизму, терроризму, паҳншавии гурӯҳҳои ифротӣ ман фикр мекунам ки дар саргаҳи сиёсати сулҳофаронаи пешвои миллат президенти кишвар Эмомали Раҳмон қарор дорад ва чӣ тавре ки мо шумо шоҳид ҳастем, дар ҳар як паёме ки ҷаноби олӣ пешвои миллат Эмомали Раҳмон иброз мекунанд, ин масъала ба таври нуқтакорона
و نشانرس تحلیل میگردد. ما پیش از همه ما یک چیز رو باید قید کنیم که ما در یک منطقه زندگی میکنیم که این منطقه در مرکز دقتی ابرقدرت ها قرار دارد و ما چخیلی که ما و شما میدانیم این ابرقدرت ها تنها منفعت دارند. ما باید کوشش نماییم که این منفعت ها رو درک کرده موافق آنها کار کنیم. تاجیکستان اعضای سازمان همکاری شانگهای است، همچنین سازمان اهنامه همکاری دست جمعی است. همین عزم مبارزه با گروه های افراطی در اساس همین تشکیلات ها هم از جانب تاجیکستان گذاشته شده است و در مسئله مبارزه با همین گروه پنجشوی تروریسم و اکستریمیسم و گروه های افراطی در سرگاه هم سیاست تاجیکستان و همین کشورهایی که اعضای همین تشکیلات هستند قرار دارد. باید نشان دهیم که همین چیز به جامعه ما، به دولت ما خطر دارد، به دیگر دولت ها هم خطر دارد. ما باید با تمام جهان متمدن هم‌آواز باشیم و کوشش نماییم که در این مسئله صادق مانیم. تشکر زیاد برای صحبت. باور است که جوانان ما عموما شهروندان جمهوری تاجیکستان که در فضای آرام و آسوده تاجیکستان زندگی میکنند از این آبادی قدر میکنند و همیشه در همه مورد کوشش میکنند که پشتیبان منفعت‌های دولت و ملت باقی مانند. بینندگان گرامی، یادآور میشیم که صحبتی داشتیم با ناظم محمدی زاده، دکان فاکولته فلسفه دانشگاه ملی تاجیکستان، دکتر علم‌های فلسفه. برنامه صبح تاجیکستان ادامه دارد. امروز در قطار اصولهای انعنوی کسب هنرآموزی مؤسسه‌های زیاد فعالیت می‌کنند که در آنها شهروندان سن و سال گوناگون می‌توانند کسب هنر آموزند. از جمله می‌توان در این راستا لیتسه کسبی تکنیکی ساختمانی شهر دوشنبه را نام برد. در این بارگاه کسب هنر از روی اختصاص‌های گوناگون به دانشجویان درس می‌گذارند. یکی هنری کندکاری می‌آموزد، دیگری برقچی شدن می‌خواهد، سومی کامپیوتر را می‌خواهد یاد گیرد و در ساختمان‌های بزرگ با تکنولوژی معاصر کار کند. این دانشجویان باشند مانتیور برقی شدن می‌خواهند، چون می‌دانند که در جامعه معاصر این اختصاص ارزش بلند دارد. در زمینه لیسه کسبی تکنیکی ساختمانی شهر دوشنبه از سال 2016 اختصاص مانتیور برق شده است. با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان و وزارت مهنت و شغل اهالی جمهوری تاجیکستان و ما تجهیزات‌های نوی از حاضر زمانه و مانند آفتابی، بادی، و نیروگاه برقی خردی آبی دسترس کردن برای آموزانیدن خوانندگان. یک گروه بعد ختم صنف 9 تحصیل میکنند، یک گروه دیگر بعد از ختم صنف 11 تحصیل میکنند. دو گروه در لیسه تحصیل میکنند که از روی اختصاصهای مانتیور برق تا 1000 ولت ما اینا را درس میگذاریم و می آموزانیم. هرچی که از دست ما آموزگاران میاد برای آینده جمهوری، برای جوانان ما مهنت خود را دریغ نداشته ما با جوانان میرسانیم که مثلا جوانان در آینده چی بیرون از جمهوری چی در داخل جمهوری از روی اختصاص مانتیور برقی کادرهای لایقمند برای آن و کار کرده توانند. جوانان که همیشه تحت توجه رهبریت دولت و حکومت قرار دارند، مسئله تحصیل علم کردن و صاحب کسب و هنر شدن آنها در مد اول می‌ایستد، زیرا هر یک انسان در جدای حیات از روی کسب و هنر کار و زندگی می‌کند. از این جهت آموختن و صاحب کسب و هنر گردیدن مساعدت می‌کند که شخص مسیر زندگی را همواره و سربلندانه تعیین نموده به سعادت و خوشی‌ها میسر گردد. این کتی بالا پوشیده را باشد دانشجویان همین مؤسسه در جای کار دیپلمی ساختند که به‌محابا قابل توصیف است. نقش و نگار آن خیلی استاکارانه کندکاری شده در برابر تجسم نمودن انعنه‌های دیرینه ملی همزمان خیلی زیبا و زمانوی به نظر می‌رسد. اینجا آثارخانه لیسه کسبی تکنیکی ساختمانی شهر دوشنبه می‌باشد که در آن نمونه محصول دست دانشجویان و استادان این بارگاه نگاه داشته شدند. امسال لیسه کسبی تکنیکی ساختمانی شهر دوشنبه تصمیم گرفتند که یک آثارخانه را بنیاد نمایند که برای دانشجویانی که در سال آینده به تحصیل فرا میگیرند از این آثارخانه شناس شده با صنعت معماری و کندکاری برای پیش بردن فعالیتی که آنها در آینده ادامه میدهند آثارخانه را بنیاد نمودیم که در آنجا خیلی که شما در نوار دیدید که از صنعت کندکاری، صنعت گچکاری
бар аъло эҳсос мегардад. Литсей дар оянда нақша дорад ки барои баланд бардоштани сатҳи таълиму тарбияи давлату ҳукумат ҷиҳати ба шуғли доимӣ фаро гирифтани аҳолӣ тадбирҳои муҳиму саривақтиро роҳандозӣ менамояд. дар қатори дигар барномаву нақшаҳои ҳукумати мамлакат ҷиҳати татбиқи ин ҳадаф дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олӣ ба шахсони масъул ва ниҳодҳои дахлдор дастур дода шуд ки дар ҳар як шаҳру ноҳияҳо, деҳаҳо, ҳатто дар гӯшаҳои дурдасти диёр дуконҳои дузандагӣ таъсис дода шаванд. албатта ин омил ба шуғли доимӣ фаро гирифтани аҳолӣ ва баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии мардум мусоидат менамояд. дар ин синфхона донишҷӯён бо роҳнамоии устодон ва бо истифода аз технологияи ҳозиразамон санъати гулпартоиро дар маҳсулоти аз чӯб омодашаванда меомӯзанд. воқеан тамошои рафти устокории ҷавонон дар чӯб ва натиҷаи заҳматҳои онҳо ки айни ҳол шумо дар навор мебинед хеле завқбахш аст. дар синфхонаи дигар бошад донишҷӯён ҳунари гаҷкорӣ ва дар маҳсулоти гаҷӣ санъати гулпартоиро меомӯзанд ки ин касб низ дар замони ҳозира хеле бозоргир аст. дар ихтисоси гаҷкорӣ ва ҷузъҳои меъморӣ таҳсил мекунам. баъд аз хатми синфи 9 ман ба ин ҷо омада ҳуҷҷатсупорӣ кардам ва ман рости гап аз ин корҳо бехабар будам. баъд аз омадани ҳуҷҷатсупории худам ба ин ҷо қоил шудам ки ин гуна шароитҳо барои мо муҳайё карда шудааст ва мо дар ин ҷо мутахассисои беҳтар шуда мебароем ки дар оянда ба ватани миллати худ хизмат кунам ва ояндасози ҳамин миллату давлат бошем. ихтисоси мо дар бораи ҳамин рӯйпӯшкунии тахтапӯша, яъне дар девор, гипсокарнозанӣ, қолабрезӣ, яъне тяга ва ҳамин чизо алоқамандӣ аст. дар ҳамин замони ҳозира ихтисоси мо хеле ба мардум зиёд алоқаманд аст ки барои сохтани биноҳо, яъне рӯйпӯшкунӣ ҳама инҳо лозим аст. баъд аз тайёр намудан яъне қолаби худ мо бояд расмкашӣ, яъне ду намуд дорем, ҳандасӣ ва таносуб. аз ин намуди расмҳо истифода карда ҳар гуна қолабҳо ва гулҳоро тайёр карда мебароем. умед аст ки ҳамаи ин мутахассисони ҷавон оянда дар иқдомҳои бузурги созандагиву ободкории ватани маҳбуб Тоҷикистон саҳм мегузоранд. идораи барномаҳои субҳи Тоҷикистон бахшида ба рӯзи модар суфраи сухани ноб ва ҳунари волоро таҳти унвони офтоби меҳр эълон менамояд. ҳаводорон аз рӯи 4 номгӯи арзи меҳр ба модар метавонанд иштирок намоянд: қироати шеър, эҷоди шеър, тарона ва суруд. муҳтавои номгӯи матолиб бояд васфи зан модар, мақоми зан дар даврони соҳибистиқлолӣ ва рисолати модарро дар ҳаёт таҷассум намоянд. ҳаводорони аз синни 18 то 40 сола метавонанд суфраи офтоби меҳрро бо хушзавқию истеъдоди нодири худ зиннат бахшанд. озмун 8 марти соли ҷорӣ ҷамъбаст гардида ғолибон бо тӯҳфаҳои арзишманд, қадршиносӣ ва тарихи барномаи субҳи Тоҷикистон муаррифӣ мешаванд. иштирок дар озмун аз ҳисоби қишраҳои ҷомеа озод аст. суроға, кӯчаи Беҳзод 7А, телевизиони Тоҷикистон. телефон барои тамос 221 75 36 909 49 17 48. ба кунҷи сандалӣ бинишаста шабҳо модари пирам. ту шояд ҷомаи домодӣ медӯзӣ ба сад ният, ки рӯзи тӯй дида дар қади ман бишкани армон, бубинӣ то ба ранги нав, ба ҳусни навҷавоният. ба он дастони ларзони шарафмандат бимирам ман, аё модар. наёбад чашми камбинат ба ҷустан чашми сӯзанро, биларзад дасти пурэҷози ту дар қабзаи пирӣ, валекин боз медӯзӣ ту дастурхони гулдӯзӣ, ки рӯзи маърака дар байни мардум обрӯ гирӣ. чӣ дунёест дунёи умеди ту, аё модар. ниҳону пардагӣ бигзашт даврони ҷавоният, ҳаётат дар гуселу пешвози зиндагӣ сарф шуд. бикун бо гӯшаи қарси сапедат пок ашкатро, ба дунё одамӣ як бор меояд ба пои худ. аё модар, нарафтӣ берун аз як деҳ, надидӣ рӯи оламро, ба гирди хеш гӯё чарх гашта зиндагӣ кардӣ, ба гирди деҳа гӯё домани гардун бичаспида, туро барбаст роҳи нияту азми ҷаҳонгардӣ. чӣ дорад оламе дар худ ниҳони ту,
ایا مادر